истифодаи тасмаи бехатарӣ хавфи ба ҳалокат расиданро то 70% кам мекунад. дар солҳои 30-уми қарни гузашта чанд нафар табибону мошиндорон дар воситаҳои нақлиёти худ тасмаи бехатариро бандубаст карда аз истеҳсолкунандагони автомобилҳо даъват карданд, ки чунин тасмаи муҳофизатиро дар истеҳсоли пурраи нақлиёт ба роҳ монанд. зеро дар он замон тасмаи бехатарӣ танҳо дар мошинҳои иштироккунанда дар сабқатҳо истифода бурда мешуд. бо гузашти вақт ва дарки моҳияти истифодаи тасмаи бехатарӣ, истеҳсолкунандагони воситаҳои нақлиёт шаклҳои нави бандубасти тасмаи бехатариро эҷод карданд. дар ниҳоят соли 1958 шакли дурусти иборат аз 3 қисмати тасмаи бехатарӣ қабул карда шуд. тасмаи маҳкамгиранда аз 3 қисмат аъзои бадани одамро аз 3 самти асосӣ ба курсӣ маҳкам нигоҳ медорад, ки дар натиҷа фишори зарбахӯриро ҳангоми садама ба андозаву фоизи муайян кам мекунад. чӣ тавре гуфтем, дар солҳои 50-уми қарни гузашта дар истеҳсоли воситаҳои нақлиёт навгонии ба амал омада ин иловаи тасмаи бехатарӣ буд. дар ин ҳангом он нафарон мисоли имрӯз бо баҳонаи нагузаронидани тасмаи бехатарӣ иддао пеш меоварданд, ки истифодаи он зиёновар аст. агар мошин оташ бигирад ва ё ғарқ шавад, ронанда дар зери тасмаи бехатарӣ дармонда бехатарии худро зери суол мебарад. чунин нафарон ақида доштанд, ки дар ҳолати садама беҳтар ин аст, ки шахс аз дохили мошин ба берун партоб шавад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба наварҳое, ки ронандагону мусофирон ҳангоми истифода набурдан аз тасмаи бехатарӣ дар вақти садамаи нақлиётӣ чӣ тавр ба берун партоб мешаванд. гузаронидани тасмаи бехатарӣ ҳолати захмӣ ва ҳалокшавӣ дар садамаи нақлиётиро ҳангоми ҳаракати рӯбарӯ 2.5 маротиба, аз паҳлӯ 1.8 ва дар вақти чапашавӣ 5 маротиба кам мекунад. ронандае, ки тасмаи бехатариро гузаронидааст, дар вақти манёвр ва ё гардиш намудан автомобилро хуб идора карда метавонад, чунки дар ин ҳолат бадан дар курсӣ дар ҷои худ устувор қарор гирифтааст. воситаҳои нақлиётӣ дар солҳои охир ва имрӯз истеҳсолшуда бар иловаи тасмаи бехатарӣ болишчаи бехатарӣ низ доранд, аммо болишчаи бехатарии он дар вақти садамаи нақлиётӣ дар ҳолате фаъол мегардад, ки ронанда тасмаи бехатариро гузаронида бошад. яъне болишчаи бехатарӣ бидуни истифодаи тасмаи бехатарӣ фаъол намешавад. ҳангоми суръати зиёди ҳаракат дар вақти садама, болишчаи бехатарӣ дар ҳолати нагузаронидани тасмаи бехатарӣ боис ба шикастани бинӣ, сутунмӯҳра ва ноҳияи гардан мешавад. аз ин рӯ дар баробари умедвор шудан аз муҳофизати болишчаи бехатарӣ бартар ин аст, ки тасмаи бехатариро низ гузаронем. ин аст тавсияи мутахассисон. дар ин робита хотиррасон мекунем, ки ҳар истифодабарандаи воситаи нақлиёт қабл аз ҳаракат аввал коршоямии тасмаи бехатариро бисанҷад. пеш аз шиштани курсан ё ки шофёр дастари чамбарак аввал тасмаи бехатариро мебандад. манам то кашида ҳамвор манам оварда дар инҷа маҳкам мекунем. баъд як бор мекашем, кали кор мекунем не ҳар тараф кор кард, мана ай тарафам бо санҷида мекашем, ки мана нигоҳ кор карасамаш садама дучор шуданда ҳами тасма бояд ҳақиқатан ҳамун шофёра ё курсанда меқапам. хел ҳами тасмача вақти китифи байни китиф қати ҳамвор рамта хоб бошад, манам хел хуб меқапад вақти садама дучор шуданда ҳатман бояд тасмача бастан дар кор.
ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳуриявии насли ҷавони тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри душанбе дар давоми солҳои 2017-2018 лоиҳаи маъракаи иттилоотӣ оид ба истифодаи тасмаи бехатарӣ ва идоракунии экологии нақлиётӣ дар шаҳри душанберо татбиқ намуд. дар рафти татбиқи лоиҳа 2 маротиба аз рӯи истифодаи тасмаи бехатарӣ мушоҳидаҳо гузаронида шуд. мушоҳидаҳо нишон дод ки истифодабарандагони тасмаи бехатарӣ дар моҳи апрели соли 2018 31% ташкил дод. маъракаи иттилоотие ки мо гузарондем дар ҳамин давра таъсир расонданд ки ронандаҳо ба 11.5% зиёдтар тасмаи бехатариро истифода баранд. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд ки ҳангоми ба садама дучор шудани воситаи нақлиёт аз 10 нафар 7 нафар метавонад ҷон ба саломат барад. 70% мусофир ва ронандаe ки дар воситаи нақлиёт шидаанд бар асари садамаи нақлиёт зарар намебинанд. агар ҳангоми ҳаракати воситаи нақлиёт мусофирони курсиҳои қафо тасмаи бехатариро наваста бошанд, онҳо метавонанд сабабгори фавти шахсони дар курсии пешнишаста шаванд. гарчанде ки шахсони дар курсии пешнишаста агар тасмаи бехатариро гузарондагӣ бошад. аз ин маълум мешавад ки тамоми он шахсоне ки дар дохили воситаи нақлиёт ҳастанд ҳангоми ҳаракати воситаи нақлиёт бояд тасмаи бехатариро танҳо ба хотири бехатарии худашон ва мусофиронашон истифода баранд. ҳарчанд қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки моҳи июни соли 2017 бо таҳрири нав мавриди амал қарор гирифт, истифодаи тасмаи бехатариро танҳо барои ронанда ва мусофири курсии пеш ҳатмӣ шуморидааст, вале мутаассифона на ҳамаи мусофирон ва ронандагон ин талаботро риоя мекунанд. таҳлилҳои коршиносон нишон медиҳад ки яке аз сабабҳои асосии ҳалоку маҷрӯҳ шудани ронандагон ва мусофирон бар асари фалокатҳои роҳ ин истифода накардан аз тасмаи бехатарӣ мебошад. тибқи иттилои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар 5 моҳи соли 2018 дар қаламрави ҷумҳурӣ 456 садамаи нақлиётӣ ба амал омадааст ки дар натиҷаи он 139 кас ҳалок ва 470 нафар маҷрӯҳ шуданд. амиқ аст ки аксари ҳалок ва захмишудаҳо аз тасмаи бехатарӣ истифода набурданд. кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ҷарима барои истифода набурдан аз тасмаи бехатариро ҳангоми идораи автомобил аз 25 то 50 сомонӣ муқаррар кардааст. илова бар ин мусофире ки дар курсии пеш нишаставу тасмаи бехатарӣ нагузаронидааст, дар ин ҳолат ронанда ҳуқуқ надорад ки воситаи нақлиётро идора намояд. вақте мусофири дар пешнишаста аз тасмаи бехатарӣ истифода набурд, ҷавобгар ронанда ба шумор меравад. беҳтар мебуд ронандагон дар ин ҳолат мусофиронро ба гузаронидани тасмаи бехатарӣ талқин мекарданд. вақте ки дар дусаф таҳсил мекардем, аввалин муаллим мегуфт ки бар сари чамбарак ки нишастед тасмаи бехатариро ҳатман гузоред. тасмаи бехатарӣ барои ҳаракат дар роҳ барои бехатарӣ ногаҳон фавқулода агон садама ки рух дод ҳолати зарбахӯриро кам мекунад. шумо масалан ба мусофиронатон талқин мекунед ки вақте ки нишастанд тасмаи бехатариро банданд? бале мо огоҳ мекунем. мошина автобаза мегирем, моро механик огоҳ мекунад ки мусофире кишиш огоҳ кунед ки тасмаи бехатариро гузаронанд. баъд мусофиро чӣ назар доранд? бисёриашон мегӯянд ки тасмаи бехатариро гузаронед. хелиш мегӯяд ман нафасу мегирам, хелиш мегӯяд ман даму мегирам. ҳак мо огоҳ мекунем. дар масъалаи нагузаронидани тасмаи бехатарӣ мутахассисон ақидаҳои гуногун доранд. намояндагони лоиҳаи маъракаи иттилоотӣ оид ба истифодаи тасмаи бехатарӣ ва идоракунии экологияи нақлиётӣ дар шаҳри душанбе чанд сабаби истифода накардан аз тасмаи бехатариро муайян намуданд. мо дар давраи татбиқи лоиҳа якчанд гурӯҳҳои самтгир яъне фокус гурӯҳҳо гузарондем ки дар он ронандаҳои синни соли гуногун иштирок карданд. фаҳмидани хостанд ки сабабҳои асосии истифода набурдани тасмаи бехатарӣ аз чист. онҳо мегуфтанд ки воситаи нақлиёти гаронбаҳо ҳаст, ҳозиризамон аст ва онҳо болиштаки бехатарӣ доранд. ва дигаре дар ақида буд ки мисол ман ҳангоме ки тасмаи бехатариро мегузаронам ман худро ноҳинҷор ҳис мекунам. дигари дар ақида буд ки ҳангоми истифодаи тасмаи бехатарӣ он метавонад ки куртии сафеди ман ё ки куртии манро ифлос кунад, чунки ман ба кор рафта истодам.
چون عقیده ها بسیارند، لکن چه خیلی که تحقیقات نشون میدن اگر همه تصمیم به خطر استفاده برد ما بتوانیم هلاک مجروح شدن مسافران واسطه نقلیات رو بر اثر صدمه‌های نقلیاتی تا 70% کاهش دهیم. در مسئله استفاده نبردن از تسمه بی‌خطری هنگام اداره автомобил هم از جهت قاعده‌های حرکت در راه و هم از نگاه تیپ به یگان نفر و یا قشر الهیده جامعه امتیاز داده نمی شود. استفاده بردن و بستن تسمه بی‌خطری از نگاه تیپ برای تندرستی شخص که در автомобил میشیند یا مسافر در داخل автомобил میشیند اهمیت به حد کلان دارد، چون که بعد پیش از آن باید سلامتی شخص در مد اول باشد. برای بستن تسمه بی‌خطری و استفاده بردن شخص یگام زحمت ایجاد نمیکشد. برای همین پیش از شدن باید هر یک راننده و باید غم مسافران باید خورد و غم خود را باید خورد. هیچ کس کفالت نمی‌دهد. در وقت صدمه وقتی که تسمه بی‌خطری بسته می شود آدم را از حالتهای بحد وزمی از فوت نجات می‌دهد. با سوال آن که در وقت صدمه نقلیاتی هنگام استفاده نبردن از تسمه بی‌خطری شخص چگونه جراحت ها می‌بردارد، دکتر چنین پاسخ گفت: پیش از همه عضوهای سر، قفس سینه، پایها ضرر می‌خورند. وابسته از سرعت می‌تواند که سر ضرر و لط خورد، لط درونی، کفیدن رگ‌های درون یا ضربه کشاد عضوهای درون، شش، جگر، روده، تلخه که در این صورت به حالت بحد وزن آورده میرساند. بنابراین هر یک شخص لازم است که پیش از راندن تکنیکا تصمیم بی‌خطری باید بندد. بعضی ها شکایت میکنند که بیماری فشار بلند دارند یا بیماری اشتباهی قلب دارند یا بیماری آلرژی دارند. آنها خواهش میکنند که من استفاده بردن نمیتونم، لکن این صاحب شده نمیتواند. هر یک مسافرم باید نسبت به خود مسئولیت داشته باشد. وقتی که در تکنیک نشست حتما باید تصمیم خطری را باید گذراند، چون که در حالت نبستن تصمیم خطری مسافر عقیب در حالت صدمه میتونه با ضربه سخت بر راننده و مسافر در پیش داده ضربه زیادتی رساند. راندن تکنیک هم یک مدنیت بلند انسان طلب میکند. پرسش تشکیلات جمعیتی جمهوری نسل جوان تاجیکستان در مدت یک سال اخیر میان 5000 نفر راننده در شهر دوشنبه معین کرد که تنها کمتر از 81 رانندگان و مسافران تسمه بی‌خطری را هنگام اداره نقلیات استفاده کردند. натиҷаи мушоҳидаҳо дар самти истифодаи тасмаи бехатарӣ ҳарчанд мусбат бошад ҳам бурдани корҳои минбаъда барои наҷот додани ҳаёт бахусус барои мусофирон ва ронандагони касбии воситаҳои нақлиёт ва таксиҳо зарур дониста мешавад. дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҷумла дар шаҳри душанбе онҳое ҳангоми идораи нақлиёт пурра аз тасмаи бехатарӣ истифода мебаранд ки дар федератсияи россия ронандагӣ карданд. бахши дигари ронандаҳои риоякунандаи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ин занҳо мебошанд. беҳуда худаш ном надорад. тасмаи бехатарӣ бастан ҳатмӣ аст. ин яке аз қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аст. медонем ки ҳимоят мекунад. вақте ки агар зарба ки сахт хӯр ин аллакай ҳамин бадани одамро ба ҳамин ҷои нишаст мустаҳкам нигоҳ медорад. шумо медонед ки дигарон масалан онҳое ки намебанданд сабабаш чист? баъзеашон гармиро сабаб медонанд ки албатта ин ягон хел монеъ шуда наметавонад. ягон халал намерасанд, фақат одат аст.
وقتی که عادت کنیم به این هم ما حرکت کردن نمیتوانیم. شما چند روز عادت کردید مثلا؟ من از سال 2013 در سر چنبرک ماشین می‌نشینم. ما با ما علاقه در درس ها نشون داده بودن که وقتی که میشنید پیش از همه تسمه رو بندید بعد حرکت کنید. ما همین عادت با ما شش علاقه با همین چیز ما علاقه عادت کردیم. در صورت به عمل آمدن صدمه نقلیاتی در حالت غیر استفاده از تسمه بخطری خوف به هلاکت رسیدن را 2 مراتب می افزاید. انتقال کودکان تا 12 ساله به استفاده واسطه‌های مخصوص نگهدارنده کودکان در حالی که اگر قد کودک از 150 سانتی متر زیاد باشد اینچنین در اتومبیل‌های تاکسی اجازه داده می شود. همچنین مسافران بالغ در کرسی عقب واسطه نقلیات سبکرو هنگام استفاده تسمه بخطری می تواند یک کودک تا 12 ساله را در سر زانوی خود نگاه دارد. به خاطر خود و عزیزانتان تسمه بخطری را گذرانید. زیرا مجروح شدن در صدمه نقلیاتی از روی سرعت 50 کیلومتر در یک ساعت برابر است به ضربه افتیدن از آشیانه پنجم.